салому алайкум тамошобинон азиз, хуш омадед ба канали барномасоз тв. Бо шумо ҳақназаров далер ҳастам. дӯстони азиз, ҳозир ба шумо як секрети ватсапро нишон медиҳам ки 99% одамони ватсапдор инро намедонанд. мо метавонем ба дӯстонамон паёмҳои садоиро дар шакли кӯдакона, маст, робот ва ғайраҳо равон созем. Масалан дар чунин шаклҳо: Mehmet Şen, Korokop, Amakokop. چیها داری؟ کی نمی بخونم؟ با کانال اصل بسیار تبسیس کانال فراموش نکن. مایلاش шакли пурраи ин секретро дидан хоҳед, ҳатман моро дастгирӣ кунед, ба видео як лайк гузоред ва ба видео як комментария хуб нависед. дар видео оянда шакли пурраи ин секретро ба шумо пешниҳод менамоем. хайр дӯстон.